Рӯз бахайр дӯстони азиз, дар ин ҷамъ саховат омадам. Як подписчик ба мара пул равон кард, ҳамуро ай карта гирифтам ва суни бозори Корвон мара ҳакӣ кардам. Анами хел обтобӣ рафтам. Чӣ хеле ки худтон медонед, дар обтобӣ ҳама чи дар заминай. Ҳами куртои платяи дарозо 65 сум, ба бурукошам 65 сум. Ҳаминҷа куртои хеле бисёр будай. Чизи бухоӣ ҳастай, яъне куртои короткам будай, лекин молодёжный, барои калонон набудай. Размери калон надоштай, 42-44 хелио. Хеле каме сайру гашт кардам, тамошо кардам куртора. Е курто 80 суми, 50 сумиам хеле инаи калтакш, инаи сафед калтай бадай 50 сум. иҷа бошад малиса омадагӣ барои як бозича ҷанг, кадоме харидай бо оварда додай, чӣ хел кадаем ҷанг. Ва дар иҷа инаи куртоҳози новинкаоам гӯем дар Тоҷикистон. Бисёр зано ҳами курторо мепӯшанд. Анами хел иёхай плашо гӯем. Анами хел каме аз ҳар ҷо видео кардам. Анаи курто маъқул шуд, лекин ҳамаш платья ва инаиҷа дар короткӣ инаи спортивниҳо будай, инаи намудо будай. Чӣ хеле ки гуфтум новинка дар Тоҷикистон ҳамиёанд. Инаиҷа дар берун 75 сум ҳама намудош. Ва иҷа як магазини дига даромадам. Иҷа ҳамаш барои молодёжный гуфтанд. Ҳами хеле куртои хушрӯяк ба детский будаи бароим чинои Соняам. Баъд ҳами мактабхонода гӯем, синфҳои 10-11. Хеле занакҳои калонда набудай. Инаиҷа кӯдакода хеле хушрӯ. Ва иҷа бошад бо каме дигар рафтам. Бо иҷа бо материалҳои хушрӯтарак, бо қиматтарак ёш. Ҳами хеле тамошо кардам. Як рӯз то бегаҳа гӯем. Иҷо бошад аллакай харид карда омадам. Барои ҳамон подписчик ба ма апаҷон май гуфта ки чӣ ки роӣ ки ягонча гирифтаам. Ма дута курта гирифтам, як румол. Анами хел инаи румолҳои инаиро барои Сония гирифтам. Чӣ хеле ки мебинед, иро барои худма гирифтам. Барои намоз хондан нами хел гирифтам. Анаи курта хеле ба ман маъқул шуд, неки бурукуш маъқул нашид. Бурукуш кушод будай, хай каме танг карда меша. Инаи хел чӣ дора, лавои остинашам хел манжет дора, ранги сиёҳ. Инаи хел бурукуш кушодник. ҳозир ҳами хел новинка дар Тоҷикистон ҳами хелай. Ва дар иҷа боша наи нумол хеле ба ман маъқул шуд. Молоим як майдаю ха калон нестай. Айсар намешува гӯем вақте ки банди. Ва и метавона ҳам ба и курташ пӯшава, ҳам ба и курташ. Барои ҳамин наи курта хеле ба ман маъқул шуд. Чӣ хеле гуфтам спортивник. Анами хел курта хати бурукуш курта нами хел остинош дароза, як кисача дора. Инаиҷа бурукуш боша, нами ай мобайнаш як рахи сиёҳ дора. Спортивнида нами ранги намиҷаш. Ва дар иҷа бошад ду навлучка харидам барои 15 сум, қимат набудай. Ва як тарбуз гирифтам, намедонам маззаш чӣ хелай, 6 сомон харидам. Нами хел харид кардем. Анамо Корвонда ай саҳаре рафтам то абитира гаштам. Анами қичира хуш кардам, гирифтам, тарафи хона омадам. ҳозир иёра ҳатман мебарам то бегаҳа посилка мекунам. почта ки рафтам бо видео мекунам. Анами хел хариди мо ай Корвон анамиё буд. ва иҷа аллакай рафтам. иҷа чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, иҷа аллакай почта пеши ЖД вокзал. Анами хел тарафи Садбарг.
800 бар камтар поён гӯем. Рафтем. Ана иҷа реҷаи коришон аниқ намедонистум, медонистум ё 5 ё 6 ки 5 будай. Иҷа ҳозир мебинем. Иҷа 5 реҷаи коришон. Хеле реҷаи коришон ва даромадем иҷа. Иҷа аллакай проверка мекунанд айнаи таможнишон гӯем. Ва иҷа нархҳои кадом шаҳрҳоро икадан дар кор, нархҳош ҳамаш мо дар раҳ катисония будем. Чи малина харидем барои варенӣ кардан. Иҷа аллакай ина упаковка кардан чиимора боримора. Буромадем, янами хел супоридем. Буромадем, посилка нархаш 60 сомон шида. Номуқа 1 кило 300 грамм буда, килош 45 сум. Янами хел роҳӣ кардем 370. Ва дар иҷа аллакай гашта рафтаистем хона. Садбарг, раҳои Садбарг, ҷое ки доми мо буд. Намиҷа чӣ хеле ки дар видеои гузаштаҳо нишон дода будам. Инаи донишгоҳра ремонт рафтеста буда. Инами донишгоҳ краска кадеста будан гуфтум. Анаи свет кадан, светш дига буд. Инами хел кадиян завқум омад. Гуфтум каме видео кунам. Донишгоҳи тасвири дизайнерияй. Инами хел катисониаем да автобус, да троллейбус шиште. Оста тарафи хона. Барои чӣ ки аз Садбарг маршрутка намера, фақат троллейбусо мераванд то ҷои моро, то Мардона. Инами хел тарафи хона раҳакӣ кардем. дӯстои азиз, раҳмат ки бо мо будед, моро дастгирӣ кардед. Раҳмат барои гапҳои хубатон. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед.